салом дӯстон, бозии якуми марҳилаи нимниҳоии ҷоми ҷаҳон баргузор гардид. Мундиал ба хотимаи худ наздик аст. Аз 64 бозӣ аллакай 61 рақобат пушти сар шуда. Мо дар ин ҷоми ҷаҳон танҳо 3 бозии дигарро тамошо хоҳем кард. Рӯзномаи ҷоми ҷаҳон имрӯз шарҳи як бозиро дар бар мегирад ва баъди ин мо ба хабарҳои дигар мегузарем. Ба ин видео лайк монданро фаромӯш намекунем ва агар ҳоло ҳам подписатсия накарда бошед ба канал, вақташ расидааст. Дӯстон, имшаб бозии дуюми нимниҳоӣ хоҳад гузашт байни тимҳои Фаронса ва Марокаш. Аз байни ин ду мунтахаб кадомаш дар финал рақиби Аргентина мешавад? Тамошои ин ва дигар рақобатҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозии Аргентина ва Хорватия тавре интизор мерафт пушида ҷараён дошт. Ягоне аз дастҳо прессинг намекарданд ва барои ҳамин мунтахаби Хорватия бештар тӯбро идора мекард. Аз ҷиҳати стили бозӣ ҳардуи тим ба ҳамдигар монанд ҳастанд. Хорватҳо тӯбро гирифта ҳайрон буданд ки бо он чӣ кор кунанд. Онҳо дигар аз тӯб дар тарсу ҳаросанд, чун то ҳамин вақт ба таври дигар ғалаба мекарданд. Аргентиниҳо мушкилиҳои хатти дифоъ ва сурохиҳо онро истифода мекарданд. То голи якум танҳо зарбаи Энцо Фернандес ба хотир меояду халос. Дигар дастҳо лаҳзаҳои голзаниро созмон дода наметавонистанд. Пеналти албатта буд. Намедонам бисёриҳо барои чӣ гапу чап карданд ки он ҷо қоидаи бозӣ аз сӯи дарвозабон вайрон нашудааст. Ливакович ба тӯб расида натавонист ва ҳангоми зарбаи Месси ҳам умуман имконияте надошт. Голи дуввум толи баландии Хулиан Алварес буд. Ӯ гӯё дар бозии FIFA тугмаи ба пешро пахш карду тамом. Дигар ҳеҷ кор накард. Чунон менамуд ки аллакай ин лаҳзаи голзаниро амлагари ҷавон аз даст дод, аммо тӯб худаш ба назди ӯ омадан мехост. ҳисоби 2-0 ки баъд аз нимаи аввал ба қайд гирифта шуд, кори хорватҳоро хеле мушкил кард. Голи сеюм пурра бузургии Мессиро нишон дод. Ӯ дар рафти ҳамла дифогари таърифии хорватҳо Йошка Гвардиоларо 3 маротиба фиреб дода нархи бозориашро паст кард. Месси чанд рекордро такрор кард, чандтои дигарро шикаст. Ҳамаи онҳоро ин ҷо нахоҳем гуфт, аммо як чизро бояд донист ки агар Аргентина қаҳрамон шавад, сармураббии ин тим Скалониро гений, бузург ва олим хоҳанд гуфт. Агар ҳама бо шарофати ӯ бошад, пас суоле ба миён меояд ки чӣ гуна ӯ тавонист авторитети Мессиро аз даста пасттар кунад ва Леоро қисми аз тим намояд. Чунон ба назар мерасад ки худи Месси дар охири карьераш ба хулосае омад ки дар мунтахаби Аргентина натиҷаҳои даставиро болотар аз оморҳои шахсияш кунад. Месси Аргентинаро ба финал баровард. Алварес беҳамто аст. Дар маҷмӯъ бозии якуми нимниҳоӣ пушида ва то андозаи бенур ҷараён дошт. Мо дар рафти он ҳамёза кашида тасаввур мекардем ки агар ин ҷо Бразилия ва Аргентина мешуданд, чӣ хел роҳат мекардем. Финалисти якуми ҷоми ҷаҳон маълум шуд. Аргентина пас аз соли 2014 боз ба финал баромад. Рақиб аз ҷуфти Марокаш Фаронса маълум мешавад. Диего Далот дар Манчестер Юнайтед кори худро метавонад ба анҷом расонад. Дар бозори трансферӣ таваҷҷӯҳ ба ин футболбоз хеле зиёд аст. Аз ҳама диққати ҷиддиро айни замон ба ҳимоятгари португалӣ дастаи Барселонаи Испания равона кардааст. Онҳо аз шартномаи Далот ки муҳлаташ ба поён мерасад хабар ёфта мехоҳанд ӯро ба ҳайати худ моил кунанд. Гап сари он меравад ки қарордоди Диего Далот бо манкуниянҳо то тобистони соли 2023, яъне то анҷоми мавсими ҷорӣ амал мекунад. Клубҳои дигар инро ҳам медонанд ки шартномаи бозингар бо дастааш аз рӯи як банди махсус метавонад ба таври автоматӣ тамдид ёбад, аммо мехоҳам ба ин роҳ надиҳанд. Тобистони аз пешомада ба ҳамаи суолҳо ҷавоби дақиқ медиҳам, вале маълум аст ки дастҳои барои ин футболбоз маблағи хуб пешниҳод кардани ҳастанд. худи Далот зид нест ки маҳораташро дар чемпионати Испания бисанҷад. ӯ аз мусобиқаҳои дигари аврупоӣ дар ҳарос нест. Қаблан вақте ки Далот дар Милан ба таври иҷора бозӣ мекард, аз худ маҳорати баланд нишон дода тавонист. Аммо Манчестер Юнайтед айни замон нақшаи фурӯши ин бозингарро надорад. Яке аз сабабҳои рафтани Далот метавонад Криштиано Роналдо шавад. Дар утуқи либосивазкунии манчестериҳо дӯсти наздиктарини Диего Далот маъз ҳамватанаш ҳамлагари 37 сола буд. Пас аз он ки Роналдо фаъолияти худро дар ҳайати девои сурх қатъ кард, Диего Далот ҳам аз роҳбарият метавонад хоҳиш кунад то ӯро ҳам рухсати рафтан диҳанд. Мунтахаби футболи Бразилия мехоҳад дар маснади сармураббигии мутахассиси аврупоиро бинад. Пас аз нокомӣ дар ҷоми ҷаҳони 2022 Тите аз вазифаш истеъфо дод. Сабаби асосии ин нокомӣ ҳам набуд, чунки Тите қабл аз ҷоми ҷаҳон гуфта буд ки ин охирин мусобиқа барои ӯ дар маснади сармураббигии дастаи Селисао аст. Гуфта мешавад ки роҳбарияти Федератсияи футболи Бразилия мехостанд қабл аз оғози ҷоми ҷаҳон бо дигар мураббиён гуфтушунӣ анҷом диҳанд. Сараввал бо Пеп Гвардиола дар тамос шуданд. Гвардиола рӯи рост гуфтааст ки кор дар мунтахаби Бразилия айни
ҳол барояш кор кардан ҷолиб нест. Пас аз чанд рӯзи ҷавоби рад Хосеп Гвардиола шартномаи ҳамкориро бо дастаи Манчестер Сити тамдид кард. Тасаввур кунед ки агар Гвардиола ин пешниҳодро қабул мекард, мо бразилиҳои парвозкунандаро медидем. Дар даври нимниҳоии ҷоми ҷаҳон ҳатман шоҳиди бозии Аргентина Бразилия мешудем ва дар томи рафти бозӣ ҳамёза намекашидем. Номзади дигар Анчелоти аст. Карло ишора намудааст ки ӯ барои гуфтушунид омода аст, аммо онҳо бояд аз тобистони соли 2023 оғоз шаванд. Шартномаи Анчелоти бо мадридиё то моҳи июни соли 2024 амал мекунад. Яъне агар гапи роҳбарияти футболи Бразилия ва Анчелоти туғри гирад, танҳо ҳамин боқӣ мемонад ки дили президенти дастаи шаҳри Мадрид Флорентина Пересро барои ҷавоб додани пирикор розӣ кунонанд. Маркус Решфорд метавонад чемпионат ва кишвари худро иваз кунад. Ин хабаре аст ки бори аввал ба гӯши мо намерасад. Қаблан ҳангоме ки сармураббии дастаи эми мутахассисони дигар буданд, ин маълумотҳо асоси воқеӣ доштанд. Он вақт ба Решфорд имконияти ками бозикунӣ дода мешуд. Айни замон бошад Тенхак ба футболбози англӣ сахт такя мекунад. Дар бораи таваҷҷӯҳи ПСЖ ҳам ба Маркус Решфорд шумо хабар доред. Парижиҳо тобистон мехостанд Решфордро ба сафашон ҷалб кунанд, аммо Тенхак намехост Маркусро аз даст бидиҳад. Ҳамин тавр омолагари ҷавон дар сафи манкуниянҳо боқӣ монд ва ба фарқ аз мавсимҳои қаблӣ худро хушбахт эҳсос мекунад. ва мо парижиҳо мехоҳанд худро дар майнаи сари бозингари ҷавон бо пули калон ҷо диҳанд. ПСЖ ба Решфорд моли қорунро ваъда кардааст 850 000 евро. Акнун тасаввур кунед ки ҳамин қадар маблағро Решфорд дар як ҳафта кор хоҳад кард. Ӯ яке аз маошҳои баландтаринро дар ПСЖ ва умуман дар футбол хоҳад дошт. Коршиносон бар он ақида устуворанд ки Решфорд то тамом шудани мавсими ҷорӣ ба ягон даста намеравад, новобаста аз пули калони ПСЖ. Ӯ мехоҳад пеш аз ҳама дар МЮ аз худ номи нек монад ва баъдан дар бораи чемпионатҳои дигар андеша кунад. Ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.